Кучкарҷон. Лаббай, устод. Саломат бошӣ. Ҳамин ту маро эҳтиром мекунӣ ку. Ман ба худо муҳаббатам рӯз то рӯз дар ту зиёд мешавад, ки хеле шогирд дорам, туро мисли фарзандам дӯст медорам. Саломат бошӣ. Раҳмат. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ташаккур зиёд, устод. Ма эй. Ҷон. Ма шуморо ҳурмат мекунам. Раҳмат. Эй, раҳмат, ки мара ин қадар тарбия кардед. Раҳмат. Эй, раҳмат, ки мара як бурида нон додед. Раҳмат, ризқи Парвардигор метиҳад. Сабабгори шумоен, устод, сабабгори. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Зинда бошед, устодҷон. Ҷон. Ман барои шумо ку, э, ҷон, ма ҷон, ма фидо мекунам. Саломат бошӣ. Устод, дида, устод. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ҳамин ку мегӯянд, ки дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст дар парешонҳолию дар мондагӣ. Фаҳмидӣ? Ҳамин мову ту бояд ки чӣ хел бошем, як тан, як кирта сар бароем. Бале, устод. Чӣ қадар чӣ гуфтӣ? Бо мегӯянд ку, дар бораи устодон шеър мегӯянд ку: устодам, эй устодам. Кучкарҷон, кучкарҷон. Лабай. Бест банди пӯшима ҳуишида буда. Кучкарҷон, гунаҳгорам накун, ман худам мебандам. Э, устод. Кучкарҷон, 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 кучкар, мара, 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 гунаҳгор накун, кучкарҷон. Не, не, э, устод. Кучкар, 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 яъне кучкарҷон, кучкарҷон, наки хеле. Э, кучкарҷон, худам мебандам. Кучкар, ҳарчанд устодам, ҳамин ҳарчанд устодатам, ҳарчанд, яъне ки номаи падарӣ дорам, ман худам мебандам, мара гунаҳгор. Номаи падаритам айсар на устодитам. Ман ҳамин тангара ёфтум, гуфтум бигирам, ҳамин намемонида. Бузургон беҳуда нагуфтанд: сагеро хуни дил додам, ки бо ман ошно гардад, надонистам, ки саг хун мехӯрад, хунхор мегардад. Дар падару нала. Салом алейкум, бародарони азиз. Аз рехтани мӯи сар, рехтани риш танқисӣ мекашед? Оё хароб ҳастед, мехоҳед, ки фарбе шавед, ё ин ки баръакс, фарбе ҳастед, мехоҳед, ки хароб шавед? Сафедшавии пӯсти бадан, дарди ҷигар, дарди буғумҳо, дарди поча ё ин ки хунукзадагӣ, простатит ва ғайра бемориҳо доред, марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед. Бо хости Аллоҳ ба шумо кӯмаки худашонро мерасонанд.